салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз дамо 27 апрел, не 28 апрел, рӯзи боронӣ, бениҳоят борон. рӯзинанги барфҳои пафтагим овштан иё шабо чошидам. халоса рӯзи гузашта бегониш анами тилешкара овардан мона. ҳози шавҳарам дар раҳ омадестай. ма дар танам ини хали пӯшидагием. даждавӣ клёнка иёра чошидам. ҳози то шавҳарам омаданам мусроя бор кадан мегирам. як таша овардам партофтум. ана ҳози боқӣ монда шавардан мегирам то шавҳарам омадана. иҷора бинед чӣ хел фастони хушрӯ шудан. борон беҳад гем хушрӯа боридестайда насах ки бад насаси бад миёна. пишти дарвозара тоқ тозаи хушрӯ кард. ҷои руфтагиёма анаи ҷои тоза кардагима бине. аллакай савзаҳакора бине камкамакӣ дамидай. ҷои тоза кардаги би чӣ хел приятна, одам да хуш мебиёя. инам хай ҳози рафта боқимондаи мусрои аста овардан мегирам. и тирешкая пур ба пур бояд кунем мо. муср бениҳоят бисёрай. мусрое ки зимистон айхона ҷамъ шудагиянд бигем ва ёрам ҳамаша лимча кадаги тайёр мондагием. ва ёрани бояд ки мо загрузит кунем да ҳами аллакай мо дар шави дароз бигем борон борид. чеснокако хеле хушрӯ шидан. савзидан бигем рӯшан шудан. инам хайр аз яка кора бисмиллаҳи роҳмани роҳим гуфта сар мекунам. инҷа саҳар катима билинчик пухтастам. ами косача пур буд. не чӣ хел билинчикои хушрӯ омадан. шкофаки фасонаки ина билинчико ма ҳамаша пухтам шидам. беҳад билинчикои хушрӯ омадан. чӣ хеле гуфтам икарат ба шири биз кардам. мулоимаки хушрӯ омадан. гудакорам хестан. даиҷа ма як чой шондам кардам. ҳози мерезим чоям. инаи чой ваём тамом шуда будан. дуташ холӣ кардам шона. тамом шудан шуштум қоқ кардам шона. яташда чой кабуд гирифтагим. яташда чои сиёҳ пакетико удобнидан беш сутка мондагим. чой хӯр кишавем аямуҷа де стакан чой дам намекунем. мақсад чойник барем да дастархон монем ай тарси фотимара. инам хай ҳози ҳама ёра вай мекунем то умети мемонам барои кӯдако удоб шуданшон. ба ҳазир чой хӯран ҳам надода. намехоҳам макша печондам хушрӯ карда. не чӣ хел хушрӯ омадиянд. беҳад аҷоиб буд. мулоимакан. ба шири биз бо хушрӯи бад мешуда. шири биз 4 маротиба ғавсиш ғавсаи ай шири говда. хай муҳаммад мустафо даштиёи таом. даиҷа ма заказ кардаги будам ай Москва, ай канали Зайнаб лайв, дата сатры, якта киртаи спортивни кати брукаш. иҷа закази ма катиам код омад. ма аслан ждат доштум ҳами заказа. рафтам ки ҳами посилкара бигирам. лекин аввал почтальон да ма кода бировард дод. дига ма айи фаромӯш кардам. кода гирифтам. вай занак мега посилка дар кор нест. мегум дар кор. ай баъд омадам имзома монда. ира гирифтам. ҳуиш кардам. ҳози якҷоя бо шумо мебинем. якта намоли сатри савз. якта сатри сир. рости ма сатри
свети осмонӣ вибр кардам. Баъд шавҳарам гуфтанд ки ини сирха бигир, бо гашта атминит кардам. И сирхи серанг да телефон тофтесте, лекин сирхи ҷигарие. Сатрои калони хушрӯ кати шапкачаошон, шапкачаошон хали султанка ҳай, хоҳӣ и параша мебандӣ, хоҳӣ гирдакша мебандӣ. бениҳоят сатри калон хубиш даҳаму ки беҳад дарози хушрӯ. ина дарози шабине и пешшая кифтош инай халин ба фикр да кифтош кашол намешава, кифтош ранги кирта меистая. инай пеша, пешаш калтатарая, пушташ дарози хушрӯ, чени миёна даже мепушона. калони фасони хушрӯ. баъд киртаи савзе ки шавҳарам аймачид овардагӣ буд ман барои сатри савз. ай ҳами то ранги ҳамия копия ҳамияя, лекин иш савзе. беҳад маҳқул шудан шарфои калони хушрӯ. набине чӣ хел дарози хушрӯ. пешаш калтатара, пушташ дарози бад. манекенда бо аҷоибот хушрӯ меистада. и нумош ҳардуш кати шапкачаҳош як хела гуфтам. сатро 500 рублӣ. кадоме хоҳишманд боша беҳад сатрои хушрӯ. ма силкаи ҳами Зайнаб лайфа мемонам. ҳамо сатр киртое ки заказ кардам, да якам комментария закрепит мекунам. дуромада марҳамат тамошо карда шумоям заказ кунед. ина кирташ спортивни. хадамдам қами спортивни нағз мебинам маҳқулайма. размери 50 гуфта будам, 52 кадиян, лекин иҷаш кушодак хая, лек поёнуш соз, поёнуш размерай. гуфтам ба хайра ҳеҷ гап надора, боло дастаи сатр хай бам кушодиш хубай. аслан размери ма 48 50 заказ кардам ки мақсад танг набоша. 52 кадиян ваяй созайда, мақсади хе калони безеб нестайда, созай поёнуш тангтаракай соз шидай ки 52 кадиян ки поёнуш размер шидайда. поёна пушидам, як борам хачайн кардам. поёнуш хушрӯ меистай, хай болош камтарак кушодай метонам ки мақсади нехе будузумда ба хости дили худам. инаи бурукуш поёниш нехали манжетак доштай хушрӯли. иншоаллоҳ рафта ягом намуд кроссовки гирам. кати кроссовкиам хали манжетак дор хушрӯ меиста. ягом намуд кроссовкиам хе даҳми сезони баҳор бигирам барои ҳар рӯз борунай. инам хе тамошобинони азиз, ай меҳнатҳои ҳалолаки худам. мақсад касонеро ки реклама кардам, пулома ҷамъ кардам. ай ҳама пуло кирта кати бурукуши 1500, сатро боша 500 рублӣ. пули почта 393 рубл шид, хато накунам ҳамиқа шуда. то ягон вай нарафтамда, мақсад то даҳани дари хонама почтальон гирифта овард. инам хе да иҷа ман якта питса тайёр кардам. рости гап питсаи мо питсаи обичняй. агар ки подписчикои ман надонанд, мо вай намехӯрем. калбаса мо таоман хӯрдагӣ нестем. кӯдакои ма таоман калбаса надидиян, нахӯрдиян. вай кардам да хамираш як дона тухму камакак шири буз андохтам. хамирша шӯридам, намак андохтам, мулоимак камакак дрош кати. баъд инами листа хушро тунук кардам. рости холодильникам пури гӯштай кати гӯшт фарш тайёр кардам. як бор соз нахӯрдам. обичный помидор бодринга майда реза мекунам. ҳам хамечошма
камтар сира ай боло жатёрка мегзаронам. Як бор шуморам ай ҳами кунен ҳатман маҳқул мешава. Бениҳоят сабук хӯраки ба маза мебиёяд. Дар таи и соусаш ай инами сметаннаи майонезая и кепчук яҷоя кардагим камакак да ҳами хамира шакидагим баъд помидору бодринг рехтагим. Ана костад ховка мепазем, ҳам тез мепаза, ҳам ба мазаак мебиёяд. Ина пиццаи мо тайёр шуд. Ҳозир мебарамша. Беҳад хушрӯ мебиёяд. Беҳад бӯй ба маза буромадеста. Ина михел бридамаш. Бинед чӣ хел хамираш мулоимакай. Мулоимакатай хамираш. Мулоимакдим бим шири бизки андохтагим хушрӯи бад омадаги ина тагиш. Ҷӯшай. Хамаша бридам. Обычнем хе осон хӯраки приятнее. ҳатман шуморам тайёр кунем, пушаймон намешавед. Ина дӯстони азиз, анамиҷо пирри мусор будан. Шамоли сахта. Ҳамаи мусорора вай кардем. Ҳамаи мусорора бор кардем. Ина иҷа ҳамаи мусорои хона буд. Инами чоринҷа ки дидестин. Иҷа пур буд. Ина тиляшкада бор кардем ҳамаша. Хулоса ия ҳоли мебарана ки ҳавли бо дар курайт мусорои ҳавли мондагиай. Мусорои ҳавлира набурд пур шид тиляшкамон. Овардан ёрдам кардан шавҳарам бор кардан ҳамашаю бо рафтан. Ки ҷамо ку духтарма берун бировардим. Ҳаво гармаи беҳад шамола. Чимара беҳад шамоли сахта. Я магазиншон барам дадаш пул додашона ки мороженик харшона. Мороженик рафта харем дига инами гӯшмайната мебаран ки бирем бихарем. Инаҷо тозаи хушрӯ баъди борон. Инаҷо ҳоли осмаш тоза накарда шамол беҳад шамоли сахт бера.